Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯза мавзӯи мо ояндаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон мебошад. 7 январи соли 2018 президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар як маҷлиси намояндагони худ фикри худро баён кард. Ӯ гуфт: рӯзҳои наздик мо ба Тоҷикистон мерем ва ба ҳамкориҳои бисёр шартнома мекунем. Роҳҳои оҳан кушода мешавад ва электроэнергия, яъне свет, гузаронида мешавад ва боз якчанд масъалаҳои дигарро ҳал мекунем. Biz katta shartnomalarga qo'l qo'yib, temir yo'l ham ochiladi. Tojikiston bilan elektr energiya ham uzatish ochilishga biz kelishdik. Boshqa masalalarda ham mana shu qo'shni bilan yashagan bo'lsa, shunday yashash kerak. Shavkat Mirziyoyev гуфт: ҳамсоя бо ҳамсояи худ ҳамеша дӯст хоҳад шуд. Ҳама аз ин дунё мегузарад, лекин бо ҳамсояи худ дӯстӣ накунӣ, ҳеҷ кас ва ҳеҷ вақт намебахшад. Инро ҳама бояд донист. ин кори мушкил аст, ки 20 сола дили хунукро ба ҷош дарорем, лекин мо ҳаракат мекунем. Ин буд суханҳои Shavkat Mirziyoyev. Lekin qo'shni bilan yaxshi bo'lmaganda hech kim hech qachon kechirmaydi. Shuni hamma bilish kerak. Bizga qo'shnilarimiz hammasi yaxshi bo'lish kerak. Mana ko'ryapsizlar, bu ishni qilyapmiz. Bu oson emas. 20 yillik muzni eritish kerak. Дӯстони азиз, ин буд хабари мо. Агар ин навор ба шумо писанд омад, лайкро аз ёд набароред ва ба шабакаи мо обуна шавед. Сарбаланду хонобод бошед.